85,000 сомон марамад. хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ дар шаҳри Кӯлоб совхози Назар мегӯяд деҳаи Заринкурда қарор дорад. 6 сутиха, ду хонага, ду калидор, обсвет дорад. нарх 85,000 сомонӣ марамад. рақамҳои дастии WhatsApp рӯи экран соҳибхона мегузорем. аз номи канали Савдо ТВ ба дили пир метонен муроҷиат бикунен. одамое ки хонаи арзон мекуфтен, шароито сустай, хонаи арзон ҳадди ақал 80-90-100 ҳазора, ина марамад бачаҳо беҳтарин хона бо нархи дастрас аз номи канали ма дӯстон ба дили пир муроҷиат карда метонед. рақамҳои соҳибхона рӯи экран. рақамҳо барои қабули реклама рӯи экран. дар ютубу, тиктоки, инстаграм қабул мекунем, реклама гузорӣ мекунем хонаҳоро. лайк монен, сторис кунен. канали мо дар ютуб Савдо ТВ гузарен тамошо кунед. поделитсяву подписатсия ба хотири Савдо ТВ.